Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар комментария хонаро баҳогузорӣ менамоем. Нашуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, раҳи Чулучка, тарафи Садбарг мешавад дӯстон, тарафи Скори. хонаи фурӯшӣ мо дар ан ҳамин бино қарор дорад. Доми 16 ошона, авитсена, хона дар 12 ошона қарор дорад. Ана ҳаминҷо дӯстон. Тризаҳояш ана ҳамин тарафи роҳро нигоҳ мекунад. 75 квадрат, ду дар хона. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Маълумоти пурраро медиҳем. Номерои соҳибхонаро дар поёни экран мемонем дӯстон. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши вадвори дом дар омадем дӯстон. инҷо раҳи Чехов мешавад. падези хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. дар пеши вадвори хона дӯстон як стадион, детский сад, дар пеши коллеҷи омӯзгорӣ. хона дӯстон техпаспорт айни ҳол тайёр нест, шартномавӣ аст. мумкин ки ба рӯзҳои моҳҳои наздик техпаспорта тиянд дӯстон. ростаки ҳамҷо медурем дӯстон. дуто лифтҳояш кор мекунад. хоб рафта аз 12 ошона ба навор мегирем. хоб дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорем дар 12 ошона. ана лифтҳо гуфтем ки лифт кор мекунад. ростаки аз лифт баромада тарафи дасти чап ана ҳамин хона аст дӯстон. деволош ба рӯзҳои наздик ремонташ тамом мешавад дӯстон. медароем ба даруни хона. полни маълумоти пурра ин хонаро медиҳем дӯстон. хона ремонташ хайтек дӯстон. калидор ростаки медароем, калидор аст, ин тарафам калидор. хоб дӯстон, як зали калон дар инҷо. дар инҷо як хонаи спални, ванна, ҳоҷатхона, кухни. ростаки аз зал ба навор мегирем дӯстон. 75 квадрат гуфтем, ду дар хона. поло ҳамаш ламинат. инҷо як подставка дизайн барои телевизор. инҷо ҷои кондитсионер. потолокаш анамихе фигура дорад. як зали калон аст. дуюмги дар гуфтем ҷои спални аст дӯстон. комнатаи спални. отопление ҳаст, об свет доимӣ. инҷо ҷои кондитсионер дар ин комната, аммо калон дарбича задагиам барои кладовка. хонаҳо гуфтем ки тарафи роҳро нигоҳ мекунад дӯстон. як бор аз инҷо ба навор мегирем. аз ин тараф раҳи Скори мешавад, павароти аэропорт Чордома. аз ин тараф роҳи Садбарг дӯстон.
хело ҳам зебо аст дӯстон. аз триза дидан. хоб меравем ба дигар хонаҳо. ростаки гуфтем ҷои душивой, кабина, натяжной, полный кафель. ва дигараш ҳоҷатхона. даро ҳама як намуд аст дӯстон. дарои сафед. ростаки кухня мешавад. кухни гарнитур, ҷои пилтака, холодильника мондагиян. тризаем кухням аз тарафи роҳ. хоб дӯстон, як бургер такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, раҳи Чулочка, байни Садбарг ва Скори. дӯстон, доми 16 ошона, доми авитсена, хона дар 12 ошона қарор дорад. 75 квадрат, ду дархона, ремонт хайтек. нархи ин хона дӯстон 799 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 100 01 33 53. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. нашуд реклама дар номерҳои ватсапи мо муроҷиат мекунед. поён буда ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.